дастаи сермухлистарин ва замони номдори Равшани Кулоб аз надошти маблағ ва сарпараст дар ҳолати барҳамхӯрӣ қарор дорад. ин даста чанд соли пеш дар майдони футбол рақиби ягонаи Истиқлоли Душанбе ба ҳисоб мерафт, аммо имрӯз дар ҳолати барҳамхӯрӣ қарор гирифтааст. Зайниддин Давлатов, мудири бахши ҷавонон ва варзиши минтақаи Кулоб, зимни нишасти хабарӣ гуфт ки дастаи Равшани Кулоб аз надошти маблағ ва сарпараст дар ҳолати фурӯпошӣ қарор гирифтааст. Давлатов гуфт ки дирӯз онҳо барои як бозиаш дар Лигаи Якум маҷбур шуда ҳудуди 4000 сомонӣ қарз гирифта ин дастаро барои бозӣ ба шаҳри Хуҷанд фиристоданд. ӯ мегӯяд ки ба ин даста шаҳрдори Кулоб ҳеҷ таваҷҷӯҳ надорад ва аз шаҳр ягон маблағ ба Равшан кӯмак нашудааст. сафарбар кардам ба вилояти Суғ дастаи Равшани Кулоба. Усул Рустам баром телефон кард ки ҳукумати шаҳри Кулоб маро ёрдам наметавад. Чикор кунем? Ту мара мактуб кун, хай чикор кунам? Бо ягон ҷойга 3-4 ҳазори дига бо бигирам роӣ кунам. дастара байхелӣ ҳар ҷур сум гирифта роӣ карда намешавад. Зайниддин Давлатов дар идомаи суҳбаташ гуфт ки масъули ин даста Баҳром Рустамовро барои тарк накардани дастааш нигаҳ дошта истоданд. Давлатов гуфт ки Рустамов ҳоло тасмим гирифтааст ки дастаро ба ҳукумати маҳаллӣ супорад ва дар сурати супоридани даста ва бас кардани кораш дигар ин даста дар Лигаи Якум низ бозӣ кардан наметавонад. ӯ мегӯяд ки бо рафтани Баҳром Рустамов даста аз байн хоҳад рафт. масъулони даста низ мегӯянд ки онҳо бозиҳои худро аз нимаи апрел оғоз карда 2 моҳ маош нагирифтанд ва дигар аз надошти маблағ ба бозингарон маош дода нашудааст. ба гуфтаи манбаъ, дар сурати пайдо нашудани маблағ дигар онҳо ки қисмати дуюми бозиҳо аз 9 август оғоз мешавад дар мусобиқот ширкат кардан наметавонанд. дастаи Равшани Кулоб аз надошти маблағ ва сарпараст дар ҳоле ба барҳамхӯрӣ қарор гирифт ки моҳи январ барои идомаи фаъолият ва ҳузур дар Лигаи Якум маҷбур шудааст автобуси ҳадиякардаи президент Эмомалӣ Раҳмонро фурӯшад. масъулони даста моҳи январ ба Радиои Озодӣ гуфтанд ки автобусро бо нархи беш аз 87 000 сомонӣ муодилаи $10,000 фурӯхтанд ва дастаро аз парокандагӣ наҷот доданд. автобус соли 2011 аз тарафи раис ҷумҳури Тоҷикистон ба дастаи Равшан ваъда шуд ва баъд аз тақрибан 1 сол ба дастаи онҳо расид. автобусро дастаи Барқчӣ харид. Баҳром Рустамов, масъули дастаи Равшани Кулоб, ба Радиои Озодӣ гуфта буд ки автобус таи 2 соли ахир бекор буд. ба дастаи Барқчӣ автобус зарур будааст, мо онро таъмир карда фурӯхтем ва дастаро наҷот додем. агар ин корро намекардем ҳам автобус вайрону валангор мешуд, ҳам даста аз байн мерафт, афзуда буд ӯ. масъулони ҷавонон ва варзиши минтақаи Кулоб гуфтанд ки маблағе аз фурӯши автобус дарёфт карда буданд дар охирон бозии мавсими аввали футбол ба итмом расонидаанд. Зайниддин Давлатов гуфт ки бештари маблағ ба шаҳри Хуҷанд сафар кардан масраф мешавад. аз ин рӯ ин маблағ басандагӣ накардааст. ӯ гуфт ки дар охири бозии мавсимӣ онҳо маҷбур шуданд ки қарз гирифта дастаро ба бозӣ сафарбар кунанд. 8 соли пеш бошгоҳи футболи Равшани Кулоб ки дар вазъи мушкил қарор гирифта ширкаташ дар мусобиқати Лигаи Олӣ зери суол рафта буд, дар пайи дахолати раис ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон наҷот ёфт. президент Раҳмон он вақт вуҷуди бошгоҳи футболро барои шаҳри Кулоб муҳим хонда буд. баъди он даста якбора соҳиби сарпараст шуд, вале 3 соли ахир ҳеҷ сармоягузору сарпарасте надораду дар ҳолати барҳамхӯрӣ рӯбарӯ шудааст.